душанбе маълум аст, Шарванд Абдуллоева Парвина Аскаровна, сокини ноҳияи Ёвон, 4 июли 2015 соати 21:30 аз болои купруки канали Душанбе Ҳисор се фарзанди хурдсоли худро ба дарё партофта ғарқ кардааст. аз рӯи ин ҳодиса прокуратураи ноҳияи Сино шаҳри Душанбе бо моддаи 104 қисми ду банди А ва Б парвандаи ҷиноятиро оғоз намудааст. дар айни замон айбдоршаванда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ман ҳуқуқҳои айбдоршавандаро Абдуллоева Парвина Аскаровна дар тафтишоти пешакӣ ҳимоя карда истодаам. дар рафти тафтишоти пешакӣ барои муайян намудани ҳолати рӯҳӣ айбдоршаванда Абдуллоева Парвина Аскаровна ташхиси судии рӯҳшиноси таъин намуда ва мувофиқи хулосаи ташхис Абдуллоева Парвина Аскаровна гирифтори бемории рӯҳӣ нест ва ҳаракатҳои худро идора карда оқибатҳои онҳоро дарк карда метавонад.